салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясеё ёробун, Фарзона имнида. дӯстони азиз, ҳама он саволҳое ки дар комментария гузоштаед оиди худам, оиди зиндагӣ дар Корея, умуман саволҳо хеле зиёд ҷамъ шуданд ва инсу бошад ба саволҳоятон ҷавоб дода, бо шумо суҳбат карда рӯзамро оғоз мегардонам. Яъне ман бояд ба кор равам ва дар роҳ суҳбат карда бо шумо ба кор меравам. Савол чунин омадааст ки шумо чанд солаед? Ман 29 сола, номам Фарзона. Дар Корея бо аҳли оилам зиндагӣ мекунам. Боз савол чунин омадааст ки шавҳаратон кореец аст? Не, албатта, шавҳари ман тоҷик аст. саволи дигар чунин омадааст ки бачаҳои шумо барои чӣ бо забони кореягӣ гап мезананду бо забони тоҷикӣ не? дар барномаҳои гузашта, дар прямои эфирҳо гуфта будам ки бачаҳои ман аз 8 моҳагӣ ба садик рафтанд. Аз ҳамин сабаб аввал забони кореягиро омӯхтанд, баъдан забони тоҷикиро. барои ҳамин бо забони кореягӣ бисёртар ҳарф мезананд. аз сабабе ки ман кор мекардам ва касе набуд ки дар ин ғарибӣ фарзандони маро нигоҳ кунад. барои ҳамин ман онҳоро бисёр ҳам барвақт, яъне аз 8 моҳагӣ ба садик равон кардам. 지금 어디 갈 거예요? 유치원. 유치원 가요? 네. 유치원 좋아요? 네. 유치원 좋아요. 친구 많이 있어요? 네. ҳоло бошад бачаи калониям Некбахҷонро ба садик равон мекунам. ҳозир мошинаш омада истодааст. акнун бачаи дуюмам Алиҷонро ба садик мебарам худам. садики бачаи хурдиам ҳам мошин доранд, лек аз сабабе ки садик 5 дақиқа аст, худам мебарам. бо савол чунин омадааст ки барои чӣ аз 8 моҳагӣ ин қадар барвақт ба садик қабул мекунанд, яъне ин қадар хурд. бале, дар Корея кӯдаконро аз 3 моҳагӣ ба садик қабул мекунанд. инчунин кӯдаконро беҳад нағз нигоҳ мекунанд. бо савол чунин омадааст ки шумо дар квартира зиндагӣ мекунед ё ин ки хонаи шахсӣ доред? албатта ки дар квартира. инҷо хона харидан мушкил аст. як хонагӣ дар Корея қариб 60-70 ҳазор доллар аст. барои ҳамин дар квартира зиндагӣ мекунем. шароити хона дар Корея беҳад хуб аст, ба талабот ҷавобгӯ аст. нархи як хонага дар Корея барои квартира 250 доллар аст. хонаи мо ки 3 хонага аст, 350 доллар меистад ва ин танҳо дар шаҳри Тегу мебошад. дар Сеул бошад як хонага аз 1000 доллар сар мешавад. шаҳри мо ки дар Тегу аст, инҷо бисёр ҳам нархҳо хуб ҳастанд, яъне арзон. шахсоне ки квартира мегиранд дар инҷо аввал депозит медиҳанд ки нархаш аз 1000 доллар боло аст. хонаи мо ки 3 хонага аст, депозиташ 3000 доллар аст. вақте ки шартномаи хона тамом мешавад, хонаро месупорӣ, депозитатро баргардонида медиҳанд. боз савол додед ки шумо чӣ гуна забонро омӯхтед, ин қадар нағз гап мезанед? дӯстони азиз, ташаккур барои лутфатон. ман ихтисосам тарҷумони забони кореягӣ аст. 네, 자전거 타고 왔어요. 네, 형도 못 가요. 네. 안녕히 계세요. кӯдакҳоя ба садик равон кардам. акнун худам ба кор меравам. саволи дигаратон чунин омадааст ки барномаҳоятон мисли телевизион аст, монтажҳоятон ҳам бошад мисли телевизион ва худатон низ мисли барандаҳо гап мезанед. дӯстони азиз, ман дар телевизиони Сафина тӯли 6 сол кор кардам ба ҳайси баранда.
яъне кору фаъолият кардам. ёдатон бошад солҳои 2008 ва 2009 кастинг эълон шуда буд. дар он вақт барандаҳояшон Дилафрӯз Саторова ва Орзу Исоев буданд ки онҳо устодони ман ҳастанд. дар он вақт дар кастинг мо иштирок карда будем ва аз ҳамон солҳо дар он ҷо корро оғоз кардем. дар телевизиони Сафина дар барномаи субҳгоҳии Саббоҳ кор мекардам ҳамчун баранда. бахши субҳгоҳии наҳориро мебурдам, инчунин бахши хабар ва боз бахши обу ҳаворо низ мебурдам ва дар он ҷо низ аз монтажёрҳои худамон тарзи монтаж кардани барномаҳоямро ёд гирифтам. барномаҳои наҳориямро худам монтаж мекардам дар телевизион. аз сабабе ки аз синфи 9 дар Сафина кор мекардам, дар он ҷо калон шудам. Сафинаро хонаи дуюми худам меҳисобидам. баъзе вақт барномаҳоямро тамошо мекунам ва хеле ғамгин мешавам. ёди он рӯзҳоро мекунам ва шукр мекунам ки беҳтарин лаҳзаҳои зиндагиро гузаронидам. ва ба устодони худам Дилафрӯз Саторова, Орзу Исоев, инчунин Дилраббо Юсуп ва ба ҳама устодоне ки дар соҳаи телевизион ба ман хеле дастгирӣ карданд, ба онҳо ташаккур мегӯям ва шукр мекунам ки вақти қиматамро бо онҳо ва дар телевизион гузаронидам. ва ҷавоб ҳамин ки дӯстони азиз, ман таҷрибаи кори дар телевизион дорам. аз ҳамин сабаб барномаҳоям ба мисли барномаҳои телевизионӣ аст. боз аз тарафи як апа ки номи каналашон Умар Довудов ҳаст, савол дода шуд ки агар махфӣ набошад шумо дар Корея чӣ кор мекунед. инчунин аз тарафи Восточная кухня низ савол омада шудааст ки агар махфӣ набошад шумо чӣ кораед. дар Корея ман ба кореягиҳо забони англисиро дарс медиҳам. аз сабаби COVID-19 дар хона дарс медиҳам забони англисиро ба кореягиҳо бо забони кореягӣ. ин танҳо дар як ҳафта як маротиба, яъне рӯзи шанбе. кори доимиам ман дар фирмаи косметика кор мекунам ба ҳайси менеҷер. шахсоне ки косметикаи корейскӣ харидан хоҳанд ва ё бизнес кардан хоҳанд, марҳамат гӯед, мо оптум равон мекунем. дар кадом гӯшаи дунё ки набошед равон мекунем. чӣ гунае ки медонед, косметикаи Корея бисёр ҳам косметикаи машҳур аст, бисёр ҳам номдор аст дар ҷаҳон. ҳатто аз Хитой, аз Япония, аз Европа бисёр заказ мекунанд. мо ба онҳо тез равон мекунем. чӣ гунае ки медонед, косметикаи Корея беҳад машҳур аст ва сифаташ ҳам хеле хуб аст. аз меваҳо, сабзавотҳо, аз решаи дарахтҳо омода шудааст. ба пӯсти рӯй ягон зарар надорад, баръакс фоида дорад. марҳамат, шахсоне ки мехоҳанд бизнес намоянд ва ё ин ки барои худашон харидорӣ намоянд, метавонанд нависед. дар кадом гӯшаи дунё ки набошед, мо равон мекунем. инчунин шахсоне ки бори аввал ба Корея меоянд ва ё дар Корея ҳастанд, забонро намедонанд ва ба як нафаре муҳтоҷанд ки масалан роҳҳои зиндагиро ба онҳо фаҳмонанд, роҳҳои кору фаъолият карданро ба онҳо фаҳмонанд. ва ман ба чунин шахсон дасти ёрӣ расонидам ҳамчун тарҷумон. шахсоне ҳастанд ки масалан меоянд, ба онҳо духтур лозим аст, ба больница бояд раванд. масалан бисёр занҳое ҳастанд ки ҳомиладор ҳастанд ва бояд худро дар больница дар учёт монанд. инчунин кӯдаконашонро низ ба духтур бояд баранд. ба ҳамаи онҳо дасти кӯмак дароз кардам ҳамчун тарҷумон. ва шахсоне ки ба ҳамин чизҳо ниёз доранд, метавонанд дар саҳифаи инстаграмам нависанд. дар таги ҳамин видео силкаи инстаграмамро мегузорам. метавонед дар он ҷо нависед. чӣ хеле ки ман бори аввал ба Корея омадам, касе набуд ки роҳҳои зиндагиро ба ман омӯзонад. танҳо худам ба пеш рафтам ва ҳамаашро омӯхтам. аз ҳамин лиҳоз ба шахсоне ки бори аввал меоянд, роҳҳои зиндагиро намедонанд, ба онҳо аз таҷрибаи зиндагию кору фаъолиятам ҳамчун ҳамватан барояшон роҳҳои кору зиндагиро дар Корея мефаҳмонам. боз савол дода шуд ки шумо аз куҷоед, аз ваҳдат нестед? ман аз Душанбе дӯстон. дар Душанбе тавлид ёфтам, калон шудам. як подписчики дигар намедонам ки бошанд, савол доданд ки шумо фарзона падару модаратон духтур дар Россия кору зиндагӣ мекунед.
умуман дар бораи оилаам савол доданд. ҷавобам ҳамин ки бале, ман фарзона, падару модарам бале духтур ҳастанд. лек дар Россия зиндагӣ намекунем. мо падару модарам дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд. ман бошам зиёда аз 9 сол, яъне 10 сол мешавад ки дар Корея зиндагӣ мекунам. пеш ҳамчун духтур падару модарам дар Россия кор мекарданд ва ҳоло бошад дар Тоҷикистон кор мекунанд. ман танҳо як маротиба ба Россия рафтам ки он бошад танҳо барои гирифтани гражданствои Россия ки соли 2014 буд. аз сабабе ки падару модарам бо переселени программа гражданство гирифтанд, ман низ рафта шаҳрвандӣ Русия гирифта ва баъдан боз баргаштам ба Корея. боз савол дода шуд ки шумо чӣ гуна виза доред ки ин қадар сол дар Корея ҳастед. мо аввал визаи донишҷӯӣ доштем, мехондем. баъди хатм шавҳарам ба кор даромада визаи корӣ гирифтанд. баъдан вид на жительство гирифтем. худо ба шукр. боз савол чунин дода шудааст ки дар аввали омаданатон ба Корея мушкил набуд хондану зиндагӣ кардан? ба шумо ягон кас ёрдам медод дар зиндагӣ боз барои кор ёфтан? албатта ки барои ҳама мушкил аст дар аввал вақте ки ҷои худатро иваз мекунӣ, яъне ба дигар ҷо сафар менамоӣ. бисёрам мушкил аст, махсусан хӯрокҳояш. бори аввал омада будам, хӯрокҳояш бароям писанд набуд, бисёр тез буд. инчунин хӯрокҳои баҳрӣ тамоман хӯрдан наметавонистам ва баъдан оҳиста оҳиста омӯхта шудам ва дар раванди кор бошад ба ман касе кӯмак накардааст. худам ба воситаи интернет кор кофта кор ёфтам. аз сабабе ки дар Тоҷикистон аз синфи 9 ҳам мехондам ва ҳам дар телевизион кор мекардам. вақте ки ба Корея омадам, танҳо хондан маро қонеъ накард ва ман кор кофта кор ёфта ба кор баромадам. баъд аз 3 моҳи ба Корея даромаданам, кор кофта ба кор баромадам. ҳам кор кардан ва ҳам дарс хондан дар Корея бисёр мушкил буд. ҳатто рӯзҳое шуда буд ки ба чунин хулоса омадам ки тамоман дарсро мепартоям ва ба Тоҷикистон бармегардам. лек ҳар вақте ки бо падару модарам бо телефон ҳамсӯҳбат мешудам, онҳо ба ман насиҳат мекарданд ва мегуфтанд ки номус карда аз Тоҷикистон хеста ба худи Корея барои хондан рафтӣ, акнун сабр кун, хонда баъдан биё. ҳамин тавр ҳам шуд. хондам, сабр кардам ва ҳоло бошад ба ҳама орзу мақсадҳоям расидам. худо ба шукр. дӯстони азиз, дар куҷое ки набошед, ба куҷое ки наравед, дар аввал ҳама вақт мушкил аст. тӯли 5-6 моҳ баъдан ҳамаш хуб мешавад. дӯстони азиз, ҳама вақт бо сабр бошед, ба ҳама орзу ниятҳоятон мерасед. ин буд ҳама ҷавобҳо ба саволҳоятон, подписчикони азиз, дӯстони гиромӣ. барои дастгириятон ҳама вақт миннат дорам. ташаккур ки бо мо ҳастед. ин лаҳза бошад дӯстони азиз, ман ба ҷои кор қариб ки расида истодам ва барои шумо рӯзи хубу бобароро таманно дорам ва ба худам низ барори кор. боз ягон саволи иловагӣ агар пайдо шавад, дар комментария нависед. ҳатман ки оянда боз ба саволҳоятон посух медиҳам. хайр, дар паноҳи исмати худо бошед. ёробун, то ман наё. аньён. 안녕하세요. 안녕하세요.